Сархати муҳимтарин хабарҳои рӯз. Қирғизистон ду шаҳрванди Тоҷикистонро ба ҳабси абад маҳкум кард. Навиштаҷоти тоҷикӣ дар метроҳои Москав ва пандемия сайёҳати дохилиро дар Тоҷикистон бештар кардааст. Салом, бинандаҳои азиз, хуш омадед ба барномаи Навиди бомдодӣ. Қирғизистон ду шаҳрванди Тоҷикистонро дар робита ба муноқишаи марзии моҳи апрел ба ҳабси абад маҳкум кардааст. Абдурозиқ Қаҳоров ва Аскар Юнусов ба ҷиноят ба зидди сулҳ ва ғоратгарӣ гунаҳгор дониста шуданд, аммо пайвандонашон розӣ нестанд. Тоҷикистон то ба ҳол дар бораи муҳокимаи шаҳрвандонаш дар кишвари ҳамсоя изҳори назар накардааст. Абдулазиз Юнусов, падари яке аз маҳкумшудаҳо, рӯзи 15 сентябр дар суҳбати телефонӣ ба Радиоозодӣ гуфт, ҳукм 14 сентябр дар додгоҳи ноҳияи Лайлаки Қирғизистон эълон шуд, аммо онҳоро ба толори додгоҳ роҳ надоданд. Пештар вакили мудофеи қирғиз Мелс Абдураимов нахост дар бораи қазияи шаҳрвандони Тоҷикистон суҳбат кунад, дар ҳоле ки шарҳи додгоҳи ноҳияи Лайлак дар бораи сабабҳои эълони ҳукм маълум нест. Абдулазиз Юнусов мегӯяд, додгоҳ ба ҷуз аз наворе, ки писарашро ҳамроҳ бо шахсони мусаллаҳ нишон медиҳад, далели дигар надорад. Аскар Юнусов ва Абдурозиқ Қаҳоров моҳи майи имсол аз ҷониби нерӯҳои Қирғизистон дар шароити номаълум дастгир шуданд. Пайвандонашон гуфтанд, бо ҳукми додгоҳ розӣ нестанд ва барои бозбинии он талош хоҳанд кард. Дар ҳамин ҳол муҳокимаи се шаҳрванди тоҷиктабори Қирғизистон низ дар робита ба муноқишаи марзии моҳи апрел дар додгоҳи ноҳияи Лайлаки вилояти Ботканд идома дорад. Додситон 15 сентябр ба онҳо 20 солии ҳабс талаб кардааст. Интизор меравад, ҳукми онҳо 21 сентябр эълон шавад. Бино ба санадҳое, ки Радиоозодӣ дастрас кард, ин афрод ба хиёнат ба ватан, ғайриқонунӣ гузаштан аз марз ва қочоқи маводи мухаддир муттаҳаманд. Шоми дирӯз, 15 сентябр, Содир Ҷабборов, раиси ҷумҳурии Қирғизистон, барои иштирок дар ҳамоиши сарони кишварҳои узви Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ва Созмони ҳамкориҳои Шанхай ба Душанбе омад. Ӯро дар фурудгоҳи шаҳри Душанбе Қоҳир Расулзода, сарвазири Тоҷикистон, пешвоз гирифт. Ҳамчунин матбуоти расмии Тоҷикистон аз расидани дигар роҳбарони кишварҳои узви Созмони ҳамкориҳои Шанхай ба Душанбе дар шоми 15 сентябр хабар додааст. Аз ҷумла президентони Беларус ва Қазоқистон гуфта шуд. Интизор меравад, ки Си Ҷинпин, роҳбари Чин, дар нишасти Созмони ҳамкориҳои Шанхай ба таври фосилавӣ иштирок кунад. Сафари нахуст вазири Покистон Имрон Хон ба Тоҷикистон аз пеш тасдиқ шудааст. Афғонистон ба дасти Толибон гузаштани ҳукумати ин кишвари ҳамсарҳади Тоҷикистон ва ҳам ихтилофи назарҳои кишварҳои узви Созмони ҳамкориҳои Шанхай ба ин масъала дар маркази таваҷҷӯҳи нишаст хоҳад буд. Ҳамоиши сарони кишварҳои узви Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ва Созмони ҳамкориҳои Шанхай дар Душанбе рӯзҳои 16 ва 17 сентябр дар назар аст. Ширкатҳои сайёҳӣ дар Тоҷикистон мегӯянд, дар шароити пандемия барои нигоҳ доштани корашон ба сайёҳони дохилӣ рӯй овардаанд. Баста будани роҳҳо ва хатари коронавирус шумори сайёҳонро коҳиш дод ва ширкатҳои сайёҳӣ ба мушкили молӣ дучор шуданд. Гузориши ҳамкорамон Маҳмудҷон Раҳматзодаро ҳамроҳ мебинем. Ин гурӯҳи сайёҳонро ширкати Go Travel Таҷикистан ба Искандаркули ноҳияи Айнӣ овардааст ва аксарияташон аз худи кишвар ҳастанд. Коронавирус роҳи сайёҳони хориҷиро ба ин ҷо баст. Бале, мушкилӣ дар вақти пандемия буд. Марзҳо баста буданд, мушкил дар омадани сайёҳон буд. Дар ин вақт ба таблиғ оғоз кардем, алоқаро бо шаҳрвандони Тоҷикистон барқарор кардем, мавзеъҳои диданӣ ва табииро таблиғ кардем, оҳиста оҳиста туризми дохилиро роҳандозӣ кардем. Тибқи гузоришҳои расмӣ, бахши сайёҳӣ соли гузашта бинобар пандемияи COVID-19 беш аз 170 миллион доллар зарар дидааст. Ширкатҳо муфлис шуданд, баъзе дигар саъй мекунанд зинда монанд. Мо нашиштем, бо ин вуҷуд кор кардем. Баъзе ширкатҳо корро қатъ карда, муфлис шуданд. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ таблиғотро ба роҳ мондем, бо ҳама нерӯ сайёҳиро дар Тоҷикистон нигоҳ доштем. Ин ҷо минтақаи сайёҳии Чорчаман дар ноҳияи Дарвоза аст. Яке аз маҳалли дӯстдоштаи сайёҳон ба ҳисоб меравад, вале 2 сол боз меҳмонӣ зиёд надорад. Сайёҳо камтар буданд, лекин пешаи зиёд. Кӯҳҳои Аловиддин, гӯшаи дигари дидании Тоҷикистон дар ноҳияи Айнӣ, имрӯзҳо сайёҳӣ зиёд дорад. Дар миёнашон шаҳрвандони хориҷӣ низ ҳастанд. Очень понравилось Искандер. Барои ман дар ин ҷо Искандаркӯл, дараи Ромит, Темурдара ва кӯлҳои Аловиддин писандам омад. Тоже было здорово. Давлати Тоҷикистон сайёҳиро яке аз роҳҳои суръат бахшидан ба рушди иқтисоди заиф интихоб кардааст. Аммо 2 соли ахир ба сабаби пандемия мардуми зиёде ба кишвар намеоянд. Ба гуфтаи мақомот, соли гузашта ба Тоҷикистон 410 ҳазор хориҷӣ омадааст, ки назар ба як соли пеш бисёр кам аст. Дар метрои шаҳри Москав ишора ё аломатҳо ба забони тоҷикӣ дида мешавад. Дар он иттилои зарурӣ оид ба ҳаракат дар метро фаҳмонида шудааст. Аломат ба забони узбекӣ ҳам ҳаст. Чунин аломатҳо дар истгоҳи метрои Лесопарковая дар хати Бутовская дида мешавад, зеро маҳз аз ин истгоҳ нақлиёти зеризаминӣ ба маркази муҳоҷирати Сахарова мебарад. Намояндагони метрои Москав гуфтанд, онҳо хостанд бо ин кор ба муҳоҷироне, ки бори нахуст ба ин шаҳр меоянд, кӯмак кунад. Ба таъкиди онҳо, масъулин пайваста барои таъмини роҳати ҳаракат дар нақлиёти зеризаминӣ барои мусофирон чораҳо меандешанд. Ду соҳибкори навовар дар Бишкек тавонистанд бо пули нафақаи маъюбии худ тиҷоратро роҳандозӣ кардаву орзуҳояшонро амалӣ намоянд. Онҳо коргоҳи хурдии истеҳсоли собуни дастсохтро кушода, чанд ҳамтақдири худро низ ба ҷои кор таъмин кардаанд. Барои фаъолият дар ин коргоҳи хурд ба ҷуз аз микроволновкаи оддӣ, асбобҳои муқаррарӣ ва маҳлули собуну ранг чизе лозим нест. Занони ҳунарманд шакли собунро сохта, дар рӯи он нақшҳои гуногун мекашанд. Азыркы учурда ушул эки тизем бүгүлбөйт. Зонуҳои ман хам намешавад. Барои ман зиёд нишастан мумкин нест. Пештар дар хона хобида кор мекардам, аммо дар ин ҷо, чун рӯзи кориам аз соати 9 то 6 аст, вақте зиёд мешинам, пойҳоям хаста мешаванд. Собуни ороишӣ бар ивази 1,5 доллар фурӯхта мешавад. Ҳоло мизоҷон зиёд нестанд, зеро тиҷорат ҳамагӣ чанд ҳафта пеш роҳ андохта шуд. Идеяи он ба сари Аскат, ҷавони номҷӯй, омада, дарҳол нафаронеро пайдо кард, ки ӯро дастгирӣ намуданд. Ҳайати асосии гурӯҳи онҳо дар бемористон ташкил шудааст. Мо, одамони дорои имконияти маҳдуд, баъзан вақт барои табобат дар бемористон мехобем. Дар он ҷо бо одамони нав шинос мешавем. Ба ҳамин восита гурӯҳҳо ташкил мешаванд. Мо тавассути ин гурӯҳ идеяи худро гуфта, пурсиш гузаронда, хостем бидонем, ки моро дастгирӣ мекунанд. Сармояи ибтидоии ба кор андохтани коргоҳ нафақапулии якмоҳаи муассисони ин ширкат, Аскат ва Гулҷамол, буд. Соҳибкорони навовар мегӯянд, онҳо махсус мехостанд барои афроди маъюб ҷойи кор офаранд. Онҳо вақте назди корфармо меоянд, мегӯянд: «Ман ин корро анҷом дода метавонам, масалан, бо компютер ва барномаҳои гуногун кор карда метавонам». Вақте корфармо аз ӯ мепурсад, ки оё метавонӣ ин ҳуҷҷатҳоро дар рафи дуввум гузорӣ, ин нафар, ки дар курсии маъюбӣ нишастааст ва чӣ гуна метавонад ин корро бикунад? Дар ширкат вазифаҳо ба таври возеҳ тақсим шудаанд. Чаҳор зани ҳунарманд таҳрезиву эҷод мекунанд, муассис бошад, аз пайи таблиғ ва интиқоли маҳсулот аст. Бахши «Як рӯзи таърихро ҳамкорам Хиромон Бақозода тақдиматон мекунад, ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихӣ дар рӯзи 16 сентябрро фаро мегирад. 16 сентябри соли 1997 Комиссияи оштии миллӣ таъсис шуд, ки ба он 13 намояндаи давлат ва мухолифон, ду ҷониби ҷанги дохилии солҳои 90-уми Тоҷикистон аъзо шуданд. Саид Абдуллоҳи Нурӣ, раиси Ҳизби Наҳзати Исломӣ, раҳбари он ва муовини раиси Маҷлиси Олӣ, Абдумаҷид Достиев муовини ин комиссион шуданд. Таҳияи тарҳи ислоҳоти қонуни асосӣ, қонуни интихоботи Маҷлиси миллӣ, назорат ва иҷрои барномаи ҳамоиши нирӯҳои мухолифон бо давлат аз корҳое буд, ки ин комиссион баъди имзои созишномаи сулҳи тоҷикон анҷом додааст. 16 сентябри соли 2008 ширкати бритониёии Эрнст энд Янг ба аудит ё санҷиши фаъолияти Бонки миллии Тоҷикистон шурӯъ кард. Аудит бо талаби Сандуқи байналмилалии пул барпо шуд, ки дар моҳи марти соли 2008 Душанберо дар додани маълумоти ғайривоқеӣ ба хотири дарёфти қарзҳои боимтиёзи ин ниҳоди молӣ айбдор кард ва баъди ин Сандуқи байналмилалии пул додани қарзҳои боимтиёз ба Тоҷикистонро бас карду Тоҷикистон барои қарзгирӣ ба Чин рӯ овард. 16 сентябри соли 1937 зодрӯзи зилзилашиноси маъруфи тоҷик Собит Неъматуллоев аст. Неъматуллоев яке аз муҳаққиқони собиқадори масъалаи зилзилахез будани хоки Тоҷикистон аст ва давоми 40 сол раҳбарии Пажӯҳишгоҳи зилзилашиносии Академияи илмҳои Тоҷикистонро ба дӯш дошт. Бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ чунин таъин кардааст. Бинандагони азиз, ин буд барномаи Навиди бомдодӣ. Моро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам пайгирӣ кунед. Худо нигаҳбон.